Ассалому алейкум, бардор азиз. Имрӯза обзори мо дар бораи телефони буҷетни Redmi мешавад. Redmi 12S ва 13S. 12C, 13C, ҳамин хеле короче. Ман S мегӯям, шумо худтон фаҳмед ки мақсад дар назар дорам ҳамин сера. Ина. И 13S шай. Ва иниш бошад 12S. И телефони 12S соли 2023 буромадагай, 13S бошад соли 2024 бигем ки буромадагай ва боз мебинем ки дар комплектасион чӣ шудан. Биё ко оператор пештар биё. Нигоҳ кунед. Ҳозир аввал 12S анбокс мекунем. Так. Опа. Хуб. Mana бардорои азиз, дадари телефон худаш мешавад, қоғази телефон худаш як тараф мемонем. И бошад памяти 3/64 ГБ, памяти 64 ГБ шад. Ва дадари документация и дорад. Мисол, документация телефон симча барои сим-карта. Боз дар комплектацияш ҳаст иҷада кабел, микрозарядник. Обычный кабелай сафедай ва блок питания дорад. Блок питания хато накунам 10 ваттай. 10 ватта блок питания. Телефон буҷет на блок питания 10 ватта мондагай. Хе телефон буҷетни. Ва дига ҳеч надорад дар комплектация, шам хати коробкаи холӣ. Ва 13S мекушем. 13S чиқар ки дестен. Иҷада 8/256 гаша гирифтагем. Хе фарқ надорад. Мисол памятошон ҳар хежнаш мумкинай. Ишо дар комплектация чӣ дорад? Ирам симча барои сим карта дорад. Документои телефон худаш. Блок питания иҷада кабел дорад. Кабелиш Type-C. Чиқар десен кабел ёзармакш Type-C. Ва блок питания дорад. Дар комплектация ирам блок питания 10 ватта дорад. Яъне ки блок питания ҳардаш як хела блок питания десен. Ягон чи блок питаниошон фарқ намекунад, толка кабелошон фарқ мекунад. Барои чи? Барои ки кабели микро, яъне ки зармакои пешинай, айш бошад Type-C. Ман ки 20 зарядка нест Type-C. 20 зарядка гуфта, лекин 18 ватта гуфта, дар ин 13S насондагай. 18 насондагай, лекин 18 не 10 мебурояд. намедонам барои чи. Хуб, анки коробкааш озираш як тараф мемонем. Ҳозир бошад далши анбоксинг мекунем ва ҳозир коробкааш як тараф мемонем, анки дар бораи характеристикаи телефон имина худаш гап мезанем. Гир инҷояги. Гир. Так, иҷашам мебирем ман. Иҷашам монтажа мебирем, короче. Хуб, бардори азиз, ин ҳарди телефон чиқар десен 12C ва 13C ҳардаш дар даст май. Ҳозир чиқар десен аввал ай 12S сар мекунем. Нависондага иҷада Redmi 12C Mediatek Helio G85 Dimensity Display 671 HD+ ва камераи ин телефон бошад 50 мегапиксел, двойной камера дорад. Двойной камераш яъне ки ин камера поёнгира дар назар дорад. Макро камера ва 5000 мАч батарейка дорад телефон. Телефони дигареро мегирем. Нигоҳ кунед, размери экрани уҷи аллакай калонай. Дисплеи телефон 6.74 90 ГГц экрани кор мекунад. Ай телефон бошад 60 ГГц кор мекунад. 3 камера, яъне ки 3 та камера дорад. Камераи асосиш 50 мегапиксел. Камераи дигариш 5 мегапиксел, дигариш бошад 2 мегапиксел ташкил мекунад. Бардори азиз, батарейкаш яъне ки аккумулятори телефон 5000 мАч, 20 зарядка 18 ватта дорад. Ҳозир бошад худо хоҳад ҳар ду та телефона гиром мекунем ва ҳати шумо поли камераошон ва дар менюошон мебинем. Хуб, иниша мекушем. Анаки и 13C ра кушодем. 13C гирон мешавад. Анаки 12C ра мекунем, гирон мекунем. Нигоҳ кунед бародар, сар телефон гирон шудаса. Масъалаи дизайни телефонда гап зан. Нигоҳ кунед, 12C ва 13C ба фикри шумо кадомиш хушрӯй? Ва ман да конечно 13C мақбул шуд. Шумо да чи фикротон дар комментария нависен. ва чиқар ки дестен телефон арзонак буданашон нишон медиҳад. худаш аллакай айрӯи дизайниш, масалан камерашам нигоҳ кунед чиқар обычный сохтагианд. ва 13C ра нигоҳ кунед, ки бардор азиз, 13C ра нигоҳ кунед, рамкаш квадратик омадаги аст. Дизайни пушта нигоҳ кунед, чи хушрӯакай, бо ду та камераи калони хушу чётка када нишондагай. Ишо отпечатки палеси телефон дар кнопкашай, яъне ки кнопкаи паст баландкунак дорад ва кнопкаи штанакаш ва отпечатки палес. Ай телефони дигаре бошад, кнопкаш бошад дар пушташ ранги телефони арзонако. Муша аллакай телефон амҷа нархи худша гуфти гапо маълум мекунад. ва ҳозир бошад ҳар ду телефона настройка мекунем ва ай телефоно бардори азиз дар магазин мо дар наличи аста. чиқар десен дар ҷа мисол свети кабуташ, свети кабуташ ҳозир истаргиремаш. Свети кабуташ чиқар десен ин свети кабути 13S свети кабуташ, яъне ки свети кабутша қабл як дақиқа. боз ҳастай ҳамин телефон свети сиёҳшам аст бардори азиз. мода фақат ҳама вақт телефонои нав мешава. ма усмон ини светоша як бор нишонте бардорда. ини хел свети кабуташ аст, свети сиёҳуш аст дар наличи. мисол бо ин хели свет барои бигем ки свети занона гуфтанам мумкин. хел свети занона дорад.
ини свети занонай ва вай детали дигаш мардонам гуфтам мумкин хаб боз аст аммо одам худаш мекунам мисол агар форжаки телефони хушрутар бигира ини телефонам метавонад ки бигира яъни ёкне сета телефон сафед сиёҳ ва кабуд ва бародари азиз ёкне телефонҳоро ҳарчанд настройка кардаистем уҷа настройка кардастем агар ки шумо дам хеле телефон дар кор бошад бемалол метавонед ки мо да муроҷиат кардан гиред ва магазин мо дар шаҳри Москва метро Бутырска қарор дорад камтар ҷа бошад не только якта телефон чанд намуди телефонҳо ҳастанд дар магазин метавонед ки омадаи магазин телефонҳоро харидорӣ кунед ва ин ёкне телефонҳо вақте карша настрой мекунед ми 13 хати гирон мешавад дигариш ми 14 хати гирон мешавад яъне ки 12 се ҳисоби оне ки телефони кӯҳнай як сол пешинай ба ми 13 гирон мешавад ва 13 се бошад ба ми 14 бародари азиз ми 13 ва ми 14 чӣ фарқият дорад дар бораи ҳамин чиз агар шумо информатсия фаҳмидан хоҳед дар комментария фикротон нависед ё ки дар комментария нависед мо ҳатман шумо бо видео карда дар мебарам ну карот ки гуфта мегзарам мисол ми 13 бошад компания ми 3 сол ё ки 2 сол ҳамин телефон поддерживать мекунад ки обновление роиш мекунад ягон чиз дастгир карданаш мегирад уҷа баъди 2 сол дигари на обновление роӣ мекунад на кор дигараш мекунад ами 14 бошад бо 1 сол зиёдтар яъне ки чӣ қадар телефони нав харидорӣ кунед ҳамон қадар хубтару беҳтар мешавад албатта бародари азиз ина ҳар телефон настройкашон рафтааса иҷа ин телефони буҷани Redmi ҳисоб мешавад ва нарх навои телефонда гап занам ҳозир шумода нарх навои телефони Redmi 12C памяти 64 нархаш дар магазин мо дани момент 8500 рублай ва 128 ин телефон ҳастай 128 ин телефон нархаш дар магазини мо дани момент нархаш 9990 рублай ки 10000 рублай ва ин телефона мегзарем телефони Redmi 12C 13C нархаш дар магазин мо бародари чиқак десен 12500 рубл буд нархи ира ҳозир мо бародари барои шуморо 11990 рубл кардем ва ира телефона бо 856 тагаи телефон яъне памяти баланд шиқати оперативаи баланд нишаста 856 тагаш нархи дар магазин мо бо 14500 рубл ҳозир бошад 13990 рубл шидаги бародари азиз метавонед ки бемалол заказ карданга ина бародари азиз ҳар ду телефон гирон шид телефон ҳардуш гирон шид экранашам як бор гашт диданто мумкин кадомиш ярки неста ина бародари азиз фикротон нависед худам дар комментарияшон кадомиш экрани кадомиш яркитарай хоб ана ки ҳозир менюша мебинем менюша нигоҳ кунед ягон чиз фарқ намекунад чӣ қадar ки иш кор мекунад ира ҳамин чиза дорад фақат 13S чӣ қадar дасен ин телефони дасти чапм будагӣ ин 90 ГГц экран дорад ба ин хотир мақсад 90 ГГц ки экран дорад ба ин хотир ин телефон чӣ кор мекунад хушрутар нишон кор кардесай ва бародари нигоҳ кунед барое ки экрани ин телефон чӣ қадar гуфтам 90 ГГц ва камераошон ҳозир ки тест карда мебинем хати шумо ина ҳардушам камераошон медорем нигоҳ кунед при использовании так инешам нигоҳ кунед бародари азиз камераоша худам аҳамият битем ки чӣ хел детал мешаванд чӣ хел ярки чоткай мада конечно 13S камераш маъқултар шид мисол инҷа ҳозир як парчами Тоҷикистон эстар бигирем хоб ина парчами Тоҷикистон чӣ қадar дасен ина парчами Тоҷикистона ба ҳар ду телефон сурат мегирам яъне ба 12S ва инеш бошад ба 13S хоб бародари азиз нигоҳ кунед ина ҳардушам ба сурат гирифтам кадоми хушрут сурат гирифтагай ина конечно сирха ё ки свети зарда мисол 13S хушрутар нишон дагай хоб 13S каме ҳам бошад як 10-15% ҳам бошад нисбат ба 12S хубтару беҳтарай ҳама ҳисоби процессор ҳама ҳисоби обновлениёш ҳама ҳисоби камераош ҳама тарафа хубтарай хоб бародари азиз фарқ байни ҳарча гап мезанем нигоҳ кунед бародари азиз 12S 13S памяти ҳама калони 12S 128 гигабайт мешавад ай 13S бошад 256 гигабайт мешавад ҷои зайромона ки ҳар ду телефон ай 12S микроай чӣ қадar дасен айш бошад type C ҷои зайромонакаш ва бародари азиз як чиз дига мисол отпечатки палеси телефон дар қисмати яқибша айш бошад дар кнопкаша яъне ки удобнитар нисбат ба қисмати яқи будагиш отпечатки палес ва бародари азиз чӣ қадar дасен размери экранаш дам агар гап занем и 671 и 674 каме ҳам бошад калонтаракай ва ҳисоби дизайнаш конечно ма тарафдори 13S барое ки дизайни ира нигоҳ кунед дизайни ира бор нигоҳ кунед дизайни кадоми хушрутарай мана конечно 13S маъқултар шуда ва масъалаи экранаш бошад экрани 12S 60 ГГц кор мекунад ай 13S бошад 90 ГГц кор мекунад батареяи ҳардуш баробарам 5000 мАч батарейка доранд ва масъалаи нақдам бошад конечно ҳисоби он ки телефон нав баромадагай нархаш где-то 1000 рубл фарқ қиматтар нисбат ба телефони дигарира
Конечно, агар ки гӯем ки кадомша ман тавсия метиҳам, конечно шумода 13S тавсия метиҳам, барое ки телефон навай ва 1 сол бо зиёдтара шумода хизмат мекунад. Так что агар ки шумода ҳам хеле телефон дар кор бошад, метавонед ки бемалол рақамҳои экранидагида муроҷиат кунед. Дар ҳамин ду рақам WhatsApp ҳаста, ҳама вақт WhatsApp кор мекунад, бемалол муроҷиат мекунед, ҳатман оператор шумода оперативни ҷавоб медиҳад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон ва Россияро дорем. Тавассути Россияро тавассути почта Россия, Тоҷикистон тавассути самолёт равон мекунем бардорес. Ва иҷода албатта авиакасияи Real Avia ҳам фаъолият мекунад. Чӣ кар ки медонед, Real Avia ба ҳама санд билетҳоша менависонад. Иҷода боша бардорес, чӣ кар гиресен рақамҳо барои муроҷиат 925 371 03 88. ҳамин рақамҳоро дар WhatsApp муроҷиат мекунед, ҳатман оператор шумода оперативни ҷавоб медиҳад. Беғарзи телефон дар магазин мо дига намуди аксессуарҳо ҳам ҳаст. Чӣ кар гиресен, мошинка, массажёр, там наушникҳо ҳастанд, соатҳои дастӣ ҳастанд, автотоварҳо ҳастанд. Метавонед ки бемалол заказ кардан ҳама намуди аксессуарҳо доставка дорад албатта. Саломат бошед то видеои дигар.